салом дӯстон, баъд аз бохти манчестер юнайтед аз арсенал бо ҳисоби 1-3 мо қарор кардем ки бо пироҳани манчестер юнайтед аз хабарҳои навбатии трансферӣ бароятон манзур кунем ва ҳарчанд ки рафзанаи тобистонаи трансферӣ дар аврупо сар аз 1 сентябр маҳкам шуд, ҳастанд гапу калочаҳо ва ҳастанд навидҳои трансферие ки дар бораи онҳо бояд гуфт. нахуст шурӯъ мекунем аз Интер Майами ва аз Ал-Насри Саудиён аз дастаҳои Месси ва Роналду. Месси ки дар Интер Майами шиносбозиву ҳамшаҳригариро сар кард, Роналду ҳам аз ӯ ҳеҷ камӣ надорад. баъди гузариши чанд португалӣ беному нишон ахиран Отавио ҳам ба Ал-Наср пайваст. гузариши 60 миллионаи Отавиои 28 сола ба дастаи ҳарифи Истиқлол дар Лигаи Чемпионҳо барои Порту рекордӣ гардид. то ин дам қиматфурӯшии Порту дар гузариши Эдер Милитао ба Реал бо арзиши 50 миллион евро ба қайд гирифта шуда буд. Отавио бошад дар сафи Ал-Наср бо ҳамроҳии Роналду то соли 2026 хушхонӣ мекунад. чӣ тавре як дӯстам бо лақаби Крут мегӯяд, бузургонро бузургон зинда медоранд. сарсафедону пирони кор дар футболи аврупо зиёд ба мулки арабиён рафтанд ва касе аз барои пулу дигари баҳри истироҳат. албатта ки фаҳмида мешавад, вале вақте ки нафари 21 сола ду пой дар як мӯза роҳ самти чемпионати Роналду пеш мегирад, хатаре барои ояндаи еврофутбол вуҷуд дорад. гап сари гузариши Габриэл Вейгаи 21 сола аз Селта ба Ал-Аҳлӣ меравад ки Барсаву Сити, Челсиу Ливерпул ва ПСЖ бо Наполиро як тараф гузошту барои ғафз кардани Кашилёк роҳ сӯи нимҷазарии арабистон пеш гирифт. оқибати ин чӣ мешавад? албатта вақт муайян хоҳад кард. Жан Даниел Акпро аз Латсио ба Монса рафт. иҷора ба як мавсими нимҳимоягари 30 солаи мунтахаби Котдивуар ҳамчунин ҳаққи харидорӣ ҳам дорад. Саму Амарадион ки рӯзи 21 август аз ҷониби Атлетико харидорӣ шуда буд, дар базаи тими Симеоне роҳашро наёфту ба иҷора ба Алавес равон карда шуд. ин ҳамлавари 19 солаи Гранада рӯзи 14 август маҳз ба дарвозаи Атлетико гол зада буд. Челси бошад харидории бозигаронро дар Аврупо тамом карду акнун сар ба бозори Амрико халонд. аллакай дар аввалин дахолати бозориаш аз MLS дарвозабони New England Revolution бо нархи 16 ҷамъи 2 миллиони рекордӣ барои MLS Ҷорҷ Петрович омад ва соҳиби шартномаи 7 ҷамъи 1 гардид. ин маънои онро дорад ки дарвозаҳои тими Челси ба пуррагӣ скотчпеч карда мешаванд. Барселона ахиран Фатиро ба Премер-лигаи Англия ба иҷора равон кард. иҷорае ки дар худ ҳаққи харидорӣ надорад, вале 80% маоши бозигаро англисҳо месупоранд. бояд ёдовар шуд ки Ансу Фати соли 2019 дар синни 16 солагӣ бо воҳимаю овозаи рустамӣ ва чун Мессии навин бори нахуст дар сафи Барса ба майдон омад. мухлисони Барса он замон аз шодӣ ҳатто рӯзи таваллудашонро ҳам фаромӯш карда буданд. вале аз соли 19 то соли 23 ғайр аз чанд голи даркорӣ ва аз он бештар ҷароҳатҳои нодаркорӣ ҳатто чен як наскии Месси ҳам нашуду ахиран на ба Челсиу на ба Аякс балки ба Брайтон аз алам дилтозакунӣ рафт. дастаи Брайтон бошад даромади гап дар мавсими дар даври қаблии Премер-лигаи Англия тавонист Ньюкасл Юнайтедро бо ҳисоби бузурги 3-0 шикаст диҳад. топ дастаи аз ҷиҳати бепулӣ чумо ва заиф назди Ситиву Челси ва ҳатто Арсенал агар то ин тобистон ба хотири кампул буданаш бозигари чени дил намеёфт, ин тобистон бошад аз ҷабри пулдории Лигаи Саудиён сахт азоб дид. аз ин рӯ бо буҷети камарборик ба бозор рафтанд ва диданд ки Лавия ва Кайседоро Челси аз дасташон рабуд, аз ноилоҷӣ бозигари нолазими Баварияро пироҳани худ пӯшониданд. бар ивази 40 миллион евро Райан Гравенберг шогирди Клоп шуд. агар ин трансферам ба мисоли омадани Наби Кейта слишком бесамар бошад, пас дигар мухлисони Ливерпулро мавсими дигар марҳилаи гурӯҳии Лигаи Аврупо интизор аст. Ливерпул аз дасти дирҳаму динордорони саудӣ ба дараҷаи ҷон ба лаб омад ки ахиран бар ивази беш аз 100 миллион евро ҳам
حملور مصریش محمد صلاح را به الاتحاد نفروخت. دسته کلوب حتی به این پیشنهادی که میتوانست تا 200 میلیون یورو زیاد میشد نگاه هم نکرده این موضوع را پوشیده اعلان کرد و قلب صلاح را در راه پولدارشوی پژمرده اعلان کرد.